дар рӯзи аввали даъвати тирамоҳии навазкарон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи кишвар дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ ҷавонони солиму қавиирода ва ватандӯсту шуҷоъ бо дарки масъулияти баланди шаҳрвандӣ ва иҷрои қарзи фарзандии худ назди халқу меҳани хеш бо амри дил ба комиссарияти ҳарбии ноҳия ҳозир шуданд. тавре мушоҳидагардӣ дар чорабинии мазкур ҷавонони ихтиёрӣ бо шавқу рағбати беандоза омодаи шомил шудан ба сафи артиши миллиро доштанд. нахуст ҷавонони ватандӯсту худогоҳ дар маросими тантанавии гусели даъватшавандагон ба хизмати модарватан аз назди комиссарияти ҳарбӣ то майдони варзишии ноҳия бо бардоштани парчами давлатӣ ва шиорҳои тараннумгари ватандӯстӣ ва замзамаи суруду таронаҳо дар васфи ватан ва омодагии онҳо ба сафи артиши миллӣ роҳпаймоӣ намуданд. мо ҷавонон нерӯ ва қувваи давлат мебошем. ҳар як мард метавонад ки чи хоҳ баъд аз коллеҷ, баъд аз донишгоҳ ё хоҳ пас аз хатми муассисаҳои таълимӣ метавонад ба хизмати ватан шомил шавад. ба дигар ҷавонони синни даъватӣ ҳастанд, ба онҳо гуфтаниам ки омада мисли мо ҷавонмардон хизмат ба сафи қувваҳои мусаллаҳ шомил шаванд ва хизмати ватан модарро адо намоянд. ба ин муносибат маросими идонаи сафарбаркунии фарзандони шуҷои ватан доир гардид ки дар он роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия, ташкилоту муассиса, зиёиён, падару модарони навазкарон ва дигар сокинон иштирок доштанд. тавре дар чорабинии бо шукӯҳи тантанавии гусели даъватшавандагон ба хизмати ҳарбӣ зикр гардид, чун анъана ҳамасола теъдоди кифояи ҷавонони ватандӯсти ноҳия ихтиёран ба хизмати модар ватан сафарбар мешаванд. роҳбарияти ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ аз омодагии ватандӯстонаи даъватшавандагон ҷиҳати хизмати ҳарбӣ дар сафи қушунҳои мусаллаҳи ватанамон изҳори миннатдорӣ намуда, саҳми падару модарон, раисони маҳаллаҳо, ҷамоатҳои шаҳраку деҳот, муассисаҳои таълимӣ ва дигар масъулони марбутаро дар тарбияи ҷавонон дар рӯҳияи ватандӯстӣ ва ҳисси масъулиятшиносии онҳо дар ҳифзи марзу буми кишвар муҳим арзёбӣ намуда, таъкид доштанд ки маҳз дар ин замина дар рӯзи нахустини маъракаи умумии сиёсӣ даъвати тирамоҳии ҷавонон ба хизмати ҳарбӣ аз ҳисоби ҷавонони бонангу номуси ҷамоатҳои деҳоти ноҳия нақшаи даъват 100% иҷро гардид. иброз гардид ки воқеан ҳимояи меҳан ва истиқлоли давлатӣ худ ва расидан ба арзишҳои баланди ватандорӣ нишони ҷонибдорӣ аз сиёсати пешгирифтаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон арзёбӣ мегардад ки давоми солҳои соҳибистиқлолӣ ҷиҳати таҳким ёфтани ҷузу томҳои қувваҳои мусаллаҳ ва дигар сохторҳои низомӣ иқдомҳои зиёдеро амалӣ намуданд. ман пас аз хатми донишгоҳ ба хоҳиши худ ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дохил шудам, то ин ки ҳифзу барзу буми худро ҳимоят намоям ва ба дигар ҷавонҳо ҳам тавсия медиҳам ки ин корро амалӣ кунанд. мақсад аз суханронии мо чунин аст ки мехоҳам даъват кунам дигар ҷавононро ки то омада ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон хизмат кунанд, ватани худро ҳимоят кунанд, чун ояндаи давлат аз мо вобастагӣ дорад ва чунин пешвои муаззами миллат ҳам чунин иброз мекунанд дар ҳар як суханронии худ ки ҷавонон ояндаи миллат ҳастанд. қобили зикр аст ки ҳамасола бо мақсади ҳавасмандгардонии ҷавонони синни даъватӣ бо ибтикори роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ курси ронандагӣ ва дигар курсҳои омӯзишӣ ташкил карда шудааст ки дар он даҳҳо нафар ҷавонон ройгон таҳсил намуда соҳиби шаҳодатномаи тахассусӣ мегарданд. ҳамчунин аз ҷониби бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандии ноҳия ба 4 нафар даъватшаванда шаҳодатномаи ақди никоҳ тақдим карда шуд. дар идомаи чорабинии мазкур модарони ҷавонон чун анъанаи нек маросими кулчагазони навазкаронро доир намуданд то фарзандони онҳо бо сари баланду ифтихори давлатдорӣ хизмати ҳарбиро адо намоянд. ҳунармандони шӯъбаи фарҳанги ноҳия бо намоишномаи театри кунонидашуда суруду таронаҳои ватанпарварӣ хотири иштирокдорони чорабиниро болида гардониданд.